ассалому алайкум бародарои азиз. Сӯзен хубен, саломатиётон хубай. Ҳама каса як бори дигар хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Дар навори имрӯза мо 12 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияи кишвар. Мошинои хуб, нархҳои дастрас. боварӣ дорум бародар мошини дилхоҳтамиёвӣ. Просто навора тамошо кун, лайк зурра фаромӯш накун. Ва шахсое ки мошини фурӯшии замин хона доранд бародаро ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар шабакаи мо, марҳамат дӯстон, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо мебурояд. Ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои ҳар яке шумо барои дастгириятон дӯстон. Гапа зиёд намекунем ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳо. Курс бошад 1000 рубл 160 сомони тоҷикӣ. Навора сар мекунем, рафтем. ва мо боша эълонҳои имрӯзаро сар мекунем бародаро. Якум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F. соли барориш 1996 дар кузуфи хеҷбек, ранг боша сафед, абъём мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мегам мотор вагон най навзадагӣ, коробкаш соз, шашкиёш варид надора, фавран фурӯхта мешавад. Қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтеста 31 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 193 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мекунем. чихеле ки дар раст мебинем бародаро, ҳолати мошина хубай. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. деюм мошини фурӯши мо ҳаст BMW 5 Serie S, соли барориш 1999, дар кузуфи седан, ранг боша сиёҳ, абъём мотор боша DV8, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, ҳама ҷо 100% камбудӣ несаёфта, срочно фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтеса 39 500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 246 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мекунем. алиша мешавад вариантҳо боша пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F, соли барориш 1997, дар кузуфи универсал, ранг боша сабз, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дора, 1 сола ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтеса 25 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 156 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародар ба рақамҳои дар рӯи экранда занг зан ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро Lada Priora, соли барориш 2009 сол, дар кузуфи седан, абъём мотор боша 1.7, сӯзишворӣ боша бензин, коробка механика. мошина гуфтаи состояниш тенҷи бадаи задагӣ пусидагӣ надора. умуман 6 колонкаи пионер дора, телевизори Sony, акклиматор нав, губка кадагия, ҳуҷҷатош тамом шудагия, фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе дӯстон. нархша боша гуфтеса 31 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 193 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзон мекунем. алиша мешавад вариантҳо боша пешниҳод кунед. марҳамат бародаро, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. панҷум мошини фурӯшӣ ҳаст Mercedes-Benz C-Class, соли барориш 1994, дар кузуфи седан, ранг боша сафед, мотор 1.8, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, мега соҳибаш. мотор абъёмни салон, абъёмни кадагия, ҳуҷҷатҳоиш 1 сола ҳаста, камбудӣ надора, фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтеса 37 500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 234 000 рубл. харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. шашум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 21099, соли барориш 1996, дар кузуфи седан,
ранг боша сабз, объем мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошинча гуфтай дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор коробка 100%, балоннош 70%, мотор карбюратор ҳуҷҷатош то охири сол ҳастай фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтеса 6950 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 43000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мекунем. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира айхеди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯшӣ ҳаст Daewoo Lacetti, соли барориш 2005 сол, дар кузуфи седан, ранг боша кабуд, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дора мега, фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошин мо бародаро дар ноҳияи Вахш. нархша боша гуфтеса 28000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 174000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзона мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхеди соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро Daewoo Nexia, соли барориш 1996, дар кузуфи седан, ранг боша серебристӣ, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хеле хуб қарор дорад. 6 моҳи дига ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошин дар ноҳияи Қубодиён бародаро. нархша боша гуфтеса 16000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 91000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай бо арзон мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира айхеди соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Vectra B, соли барориш 1996, дар кузуфи седан, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин гуфтай камтар расход дорад, документош буд шидага, мотор простой, фавран фурӯхта мешавад. қарор дорад мошин дар ноҳияи Ёвон бародаро. нархша боша гуфтеса 15000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 93000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзон мешавад. алишам мешавад ба ягон ваз 2107 бошад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира айхеди соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯши мо ҳаст бародаро Opel Astra F, соли барориш 1997, дар кузуфи хетчбек, ранг боша сабз, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошинча гуфтай тозаҳакай, яксола танировка дора, яксола ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтеса 40000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 249000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзон мешавад. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти иловагира айхеди соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯши мо ҳаст Hyundai Sonata, соли барориш 2007 сол, дар кузуфи седан, ранг боша сафед, объем мотор боша D, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. 4 балони нав дора, сигнализатсия кор мекунад, такси кор кардагӣ нестаи мошин, моторша нав задагем, фавран фурӯхта мешавад гуфтай. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтеса 48000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 291000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзонам мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхеди соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши мо ҳаст Mercedes-Benz E-Class, соли барориш 1997, дар кузуфи седан, ранг боша серебристӣ, объем мотор боша D, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хубай гуфтай мотор хадавои 100%, нарӯшка камтарак кор дорад, тамом фавран фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри Душанбе бародаро. нархша боша гуфтеса 32000 сомонӣ тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 191000 рубл. харидори аниқ боша гуфтай арзонам мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхеди соҳиби мошин дарёфт кунед.
ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мераса. Раҳмат ки то охира тамошо карден. Зиндаву сарбаланд бошен. дӯстон, мо ҳаррӯза эълонҳои нав ба нави мошинои фурӯшӣ дорем дар ҳамин канал. То навори оянда худтон эҳтиёт кунед. Худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. Хайр.